Алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, мана мо дар шаҳри Душанбе бо ҳамроҳи акои Исроил мошина мо мана холодильник оварем то шаҳри Душанбе. Бародар бози такси тараф карда, инҷо автоцентр. Шаҳри Душанбе автоцентр. Мана бобои Исроил даруни мошин ба. Ҳа бобо, чӣ хел омаде то шаҳри Душанбе? Диде дане бародари азиз, амонатото чӣ хел бастагӣ хушрӯ мебиёд. Холодильник рост мебиёд. Фаҳмидед, ини дигаро бори мисол хобондагӣ не. Ҳамаш қонунӣ бародари азиз, защита дорад бо мошин. Мана мошини шаҳри Екатеринбург то шаҳри чо кардӣ бародар? Мана холодильник ини ҳамин бародар. Аз куҷо овардем брат холодильника? Не, навор каресем да барад. Не, не, Екатеринбург. Падартон дар куҷо? А? Сеҳо. Бародаро зич кине ҳамин чизоро рой кардан гире. Не, доставка мекунан, не. Ако Исроил бо бардошта дар бурдан. Ана бора ихе мебарам. Бе маҳкам кунем мошина. Бародари азиз, мана аз шаҳри Екатеринбург то шаҳри Душанбе, мана шаҳри Душанбе ҳам ворид кардем. Бародари азиз, борҳои тайёр кунед, иншоалло рӯзи ҷумъа ба роҳ мебироям. Ё панҷшанбе ё ҷумъа, пагоҳ панҷшанбе, пагоҳ ё фардо иншоалло ба роҳ мебироем бо Екатеринбург. Дар худи шаҳри Екатеринбург, дар шаҳри Душанбе ҳозир наздикии бозори Корвон автоцентр. Занги шуморо интизор ҳастем. Ногуфта намонад, авиакасса ҳам кор карда истодааст. Номераи ман дар зери навор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Шаҳри Екатеринбург билетҳо ба Душанбе 8000, 8500, ба Хуҷанд 9000. Аз Екатеринбург ба Хуҷанд, Москва инчунин то ҳамихе арзон. Мана бобои Исроил холодильникро бурда расондам. Шумо шетон. Рафи нағз маҳкам.